Зиндагӣ бедорӣ аст ё хобу рӯёст, зиндагӣ ҳастист ё пиндори будан, зиндагӣ дидори ёри маҳҷабине ё ғами ширини ҳиҷронаш кашидан, зиндагӣ бедории шабҳои тор аст ё шакархоби саҳаргоҳи ҷавонӣ, зиндагӣ андешаи имрӯзу фардо ё ки фикри зинда монӣ ё намонӣ. Ман надонам зиндагӣ чист, ин суоле ки баро садҳо ҷавоб аст. Ман надонам зиндагӣ чист, ин суоле ки ҳамеша беҷавоб аст. Зиндагӣ беишқ то пирӣ расидан ё ки ошиқ будану пирӣ надидан, ё чу хусрав коми дил ҳосил намудан, ё чу маҷнун вусъати саҳро гузидан. Зиндагӣ бо худиву ақл асту тадбир ё ки он бехудиву ишқу ҷунун аст. Зиндагӣ паймонаи пур аз шароб аст ё ки ҷоми хушку холиву нагун аст. Ман надонам зиндагӣ чист, ин суоле ки баро садҳо ҷавоб аст. Ман надонам зиндагӣ чист, ин суоле ки ҳамеша беҷавоб аст. Зиндагӣ чист ҳамин лаҳза, эй азизи ман, ту ҳамин лаҳза маро дӯст бидор, ман ҳамин лаҳза ба қадрат бирасам, ҳамин зебост, ҳамин кофист.